Имрӯз 27 апрел аст ва сархати рӯйдодҳост манзури шумо. Салом, дӯстони азиз, бо умеди рӯзи бобарори ҳар якатон. Дар чанд дақиқаи дигар аз он суҳбат мекунем, ки пас аз гузориши Озодӣ ба Чурку об омадааст. Баъди як таваққуфи кӯтоҳ Русия содироти гази табиӣ ба Полша ва Булғористонро барқарор кард. Сарбозшикор дар шаҳри Бохтар ва тасмими роҳандозии парвозҳои мустақим байни Тоҷикистон ва Озарбойҷон ҳамчунин аз мавзӯи барномаи Ахбори Озодӣ низ ёдовар мешавам. Аммо қабл аз пардохтан ба хабарҳои дигар бояд бигӯям, ки Иди Саиди Фитр дар Тоҷикистон имсол рӯзи душанбеи 2 май таҷлил хоҳад шуд. Намози ид дар масҷидҳои кишвар соати 6 субҳ барпо мегардад. Ҳоло рӯ меорам ба навгониҳо. Пас аз як рӯзи гузориши Радиои Озодӣ дар бораи камбуди об дар баъзе маҳаллаҳои Чуркӯи Исфара, ба ин ҷамоат об омадааст. Масъулони ҳукумати Исфара рӯзи 26 апрел бо нашри чанд акс ва навор гуфтанд, тавассути нӯ нуқтаи обгирӣ заминҳои маҳаллаи Ибод Файзуллоев, Кунҷак, Бӯстону Лангари ҷамоати Чурку ва қисман заминҳои ҷамоати Сурх алҳол об гирифта истоданд. 2 рӯзи пеш Радиои Озодӣ дар бораи мушкили камбуди об дар баъзе маҳаллаҳои ҷамоати Чурку матлаб нашр карда буд. Дар гузориш сокинон гуфтанд, аз оғози моҳи апрел интиқоли об аз ҷониби деҳаи Куктоши Қирғизистон баст шудааст. Бошандагони Чурку шикоят доштанд, ки камбуди об онҳоро дар ҳолати ногувор гузоштааст. Гузоришро метавонед дар вебсайти мо ва ё Озодӣ Видео Ютуб тамошо кунед. Хадамоти иктишофии Британия мегӯяд, Русия натавонист муҳофизати зидди ҳавоии Украинаро комилан маҳв кунад ва ҳоло бахши бузурги ҳарими ҳавоии Украина таҳти назорати нирӯҳои мусаллаҳи ин кишвар қарор дорад. Субҳи имрӯз баъди як таваққуфи кӯтоҳ Русия содироти гази табиӣ ба Полшаро барқарор кард. Рӯзи сешанбе ду кишвари узви Иттиҳоди Аврупо, Полша ва Булғористон, гуфтанд, ки ширкати Газпроми Русия ҳушдор дод, ки сар аз 27 апрел интиқоли гази табиӣ ба ин кишварҳоро қатъ мекунад. Иттиҳоди Аврупо бо ишора ба умури шабакаи интиқоли газ мегӯяд, сарфи назар аз таҳдид, содирот идома дорад. Бо гузашти 2 моҳ аз ҷанги Русия бо Украина ҳазорҳо низомиёни рус куштаву захмӣ шуданд. Дар байни онҳо сарбозоне ҳам ҳастанд, ки аз кишварҳои Осиёи Марказӣ рафтанд ва бар зидди Украина меҷанганд. Дар ҳоле ки бархе расонаҳо аз интиқоли сарбозҳои кушташудаи тоҷик хабар медиҳанд, рӯзи шанбе як сарбози тоҷикро дар Барнаул дафн карданд. Гузориш дар ин бора дар барномаи Ахбори Озодӣ 3 соат баъд тақдим мешавад. Пайвандони Саид Абдуллои Нурӣ, раҳбари мухолифин дар замони ҷанги шаҳрвандӣ, иддао доранд, ки яке аз наздикони ӯро тариқи облава ба артиш бурданд. Ҳабибулло Саидфи 21 сола донишҷӯи соли сеюми факултаи кимиё ва биологияи донишгоҳи ба номи Носири Хусрави шаҳри Бохтар буд. Наздиконаш мегӯянд, кормандони пулиси Вахш ӯро рӯзи 23 апрел боздошт карданд ва баъдан бо иддаои он ки ӯ аз донишгоҳ хориҷ шудааст, ба артиш фиристоданд. Мақомот расман дар бораи шеваи ҷалби ин ҷавон ба артиш хабар надоданд, вале наздиконаш мегӯянд, ӯ аз донишгоҳ ихроҷ нашуда буд ва тибқи қонун ҷалби ӯ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ нодуруст аст. Дар айни замон корбарони Радиои Озодӣ навореро фиристоданд, ки ба иддаои онҳо рӯзи 25 апрел дар шаҳри Бохтар аз лаҳзаи сарбозшикор сабт шудааст. Дар он дида мешавад, ки чӣ гуна чандин нафар талош доранд ҷавонеро зӯран ба мошин бор кунанд. Мақомоти тоҷикро пайваста ба он танқид мекунанд, ки шеваи муосири ҷалби ҷавонон ба артишро пайдо накарданд ва аз рӯи зур сафи артишро пур месозанд. Вале мақомот исрор меварзанд, облава вуҷуд надорад ва ҷавононеро, ки бо даъватнома намеоянд, маъмурони милиса маҷбурӣ ба комиссариятҳои ҳарбӣ меоранд. Парлумони Тоҷикистон имрӯз фармони раиси ҷумҳур дар бораи манъи яксолаи фаъолияти соҳибкорони тоҷикро баррасӣ мекунанд, ки пайваста шикоят доранд, мақомоти андоз ва ниҳодҳои дигар онҳоро ғам медиҳанду кор карда намемонанд. Имрӯз вакилон дар бораи аҳамияти ин санад суҳбат мекунанд ва мумкин аст бечуну чаро ба тарафдории он овоз бидиҳанд. Ҳамкорони мо дар ҷаласаи парлумон қарор доранд ва гузоришро дар ин бора дар барномаи Ахбори Озодӣ барои шумо пешниҳод мекунем. Душанбе ва Боку нақша доранд, ки парвозҳои мустақимро ба роҳ монанд. Дар ин бора сафири Тоҷикистон дар Озарбойҷон Рустам Солӣ дар чорабиние, бахшида ба 30-умин солгарди барқарории муносибатҳои дипломатии миёни Тоҷикистон ва Озарбойҷон, хабар дод. Ба гуфтаи ӯ, ифтитоҳи хатсайри мустақим гардиши мол ва ҳам тиҷоратро афзоиш медиҳад. Қаблан эълон шуда буд, ки баъди танаффуси дусола вобаста ба пандемияи COVID-19 Тоҷикистон парвозҳои мустақими ҳавоиро бо Ҳиндустон ва Эрон барқарор мекунад. Ширкати Сомонэйр аллакай интиқоли мусофиронро ба Деҳлӣ ва аз Деҳлӣ ба Душанбе оғоз кардааст. Парвозҳоро ба Теҳрон ширкати эронии Иран Айр анҷом медиҳад, аммо санаи дақиқи нахустин парвоз то ҳол мушаххас нашудааст. Илова бар ин, Тоҷикистон ояндаи наздик теъдоди парвозҳои мунтазамро ба Алмато, Дубай, Истанбул, Тошканд ва шаҳрҳои мухталифи Русия афзоиш хоҳад дод. Навори баъдии мо як нав ҳушдор ба ронандагон аст, ки ҳамеша ҳангоми ҳаракат фосиларо риоя кунанд, то мабодо ягон курсие ба онҳо барнахӯрад. Ҳафтаи гузашта аснои гашт дар роҳи рақами 89 аёлати Вермонт курсие аз мошини пеш ба ҳаво хеста, ба худрави пулис бархӯрд. Хушбахтона, дар ин тасодуф касе ҷароҳат набардошт, вале ронандаи мошини трак, ки борашро хуб набаста буд, ҷарима гирифт. Ва, дӯстони азиз, чун ҳамеша дар ҳамин қисмати барнома оиди қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон бароятон маълумот медиҳам. Бонки Миллӣ барои имрӯз, 27 апрел, 1000 рубли русиро расо 160 сомонӣ таъин кардааст. Нархи 1 доллар 12 сомониву 49 дирам ва 1 евро 13 сомониву 34 дирам мебошад. Бинандагони гиромӣ, ман нашри навбатии Сархати рӯйдодҳоро ба поён мебарам. Ҳамкоронам соати 16 ба вақти Душанбе ва 14 ба вақти Москав Ахбори Озодиро тақдиматон мекунанд. Мулоқоти навбатии ман фардо дар ҳамин вақт хоҳад буд. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдори ҳар яки шумо.